агар касеро аз қавму қабилааш ронда бошад, нагӯ ки беқадру беарзиш аст, чунки ҳазрати Иброҳимро ронда буданд, дар ҳоле ки машҳур ба Халилуллоҳ буд, яъне дӯсти Худо. Фаҳмидам ки мардам маро дӯст медошта. Вақт омад ҳамин чиза ку хов накардам, тозира эҳсос кардам ки қадар мардам маро дастгирӣ кесай. ма бахту қасам ма видеоро барои паст кардани шаъни шарафӣ ӯ накардам. Ма тош то ест гуфтам, барои ки ма безор шудам. рада ҳамаро фаҳмондан якта якта. равад баром чӣ аст? шумо чӣ гуфтам мехоҳед? ман ҳамчун падар гуфтанӣ ҳастам ки мехоҳем раҳмат ба барон барои дастгириаш, раҳмати калон, лекин байни миллатҳо ба ин як айб, ин корҳои мекардагишон як айб аст. ин гунаҳгора худо медонад, худованд худаш медонад ки гунаҳгор ки бегуноҳ худаш медонад. муроҷиати ман ҳамин ба блогеро, бар журналистҳо, бар расонаҳо ки дигар мана сарама гаранг накунанд. хулосаи охир ҳамин ки мо агар Абдурозиқ биёяд бо барон бо як ҷо мешинем, бо як муомила мекунем. рости гап айб аст я айб. алайкум бародарои азиз, нав видеои акай берӯза дидам. намедонам чӣ бигӯм. аллоҳи азиз худаш медонад кия бизана. я плейстейшн анамхемхе нишон додестам, ким чанд бор нишон додам. плейстейшн ма қариб як ҳафта ду ҳафта да хона гаштам, як бор да хона надидам. кани айпади ма, планшетам, кани матбук да дасти иш да дасти уш 1 миллион рубли барои бои ману ҳазбик нашидам да дасти якай барон. 100% ма гаранти метам да дасти якай барон гирифт. кани он пуло 100,000 дигар охирон бор Москва рафтем 120,000 сомонӣ ба тоҷикӣ. 120,000 сомонӣ да картаи акай шӯрат гурзондам. кани он пул, кани дига пуло ҳамаш да дасти шумо. аллоҳи меҳрабон медонад кия бузанад, кия вай кунад. ман ҳамин қасол ҳеҷ нагуфтам, ман ягон бадӣ накардам. аллоҳ медонад кира бузанад. салому алайкум бародарои азиз, ҳазор раҳмати калон барои поддержкатон, барои гапҳои назнестанатон, барои дастгиритон. ман як чиза мегӯм. 3 сол пеш акай беҳрӯза ки мешинох? 3 сол пеш акай беҳрӯз чикор мекардам? барои чӣ мана ай худи як қишлоқ рафта овардам? барое ки пулшон медонанд ки ай ма пул кор мекунам, медонистанд ки ай ма мехӯрам. ҳазор раҳмати калон барои овара дастгирӣ карданатон. не ки шумо вақте ки ман овара будем ана ҳамиқа будем. ҳозир ай пушти ман чизи мана хӯрдана ҳаққи мана хӯрдана ана ҳамиқа шуда рафтем. ман чӣ? ман мондам. мошинотон али шуд. ай пушти ман ресторан кушодем. дига коро кардем. падару модар ма дар дуни як қишлоқ зиндагӣ кардеста. ман ҳолям корам ҳамоҳаф истодагия. не ки шумо. салому алайкум бародарои азиз, ман гап зада истодам, шумо не ки гӯш накардестем. бо диққат гӯш кунед. ман ҳамин қадар 3 сол кор кардам, азоб кашидам, заҳмат кашидам, бугем кор кардам, ба ман ҳеҷ фоида накард. аз 100% ман ба 1% омад. ман 18 сола шудам. ман худам акун гап задастам. шумо бисёртон фикр мекунад ки ман ба ягон кас ёд додастам. ман худам гап задастам. ман дигар қатъи акай беҳрӯз, акай шӯҳрат дигар кор намекунам. ҳамин қадар кору боре ки ман кардам, ҳамаша ово хӯрдан, ово чаридан гаштам. ман ҳеҷ ман чӣ? ҳозир яку ман барои худам, ово барои худшон. иншоаллоҳ ҳама кор нағз мешавад.